ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовару муфидро эҷод хоҳем кард. имрӯз аз фалсафаи тоҷик дар асрҳои миёна маълумот медиҳем. абдураҳмони ҷомӣ дар таърихи афкори ҷамъияи сиёсӣ, фалсафӣ, ахлоқӣ ва адабии тоҷик яке аз мутафаккирони шаҳиру шириндаст маъруфият дорад. қобилияту истеъдоди ҷомӣ чунон бузург буд, ки ҳатто баъзе устодон ӯҳдаи дарс додани ӯ баромада наметавонистанд. вай баъди хатми мадраса чанд муддате дар Самарқанд монда соли 1452 ба зодгоҳаш шаҳри Ҳирот баргашт. ҷомӣ 7 бор ба сафар баромда шаҳрҳои Самарқанду Тошканд, Нишопур, Ҳамадон ва Бағдодро сайёҳат карда бо арбобони илму фарҳанги ин кишварҳо вохӯрд. ин сафарҳо ба ҷаҳонбинии ҷомӣ таъсири бузург расонданд. масъалаҳои ваҳдати вуҷудро ҷомӣ дар асараш Нақад ан-Нусус шарҳ додааст. ваҳдати вуҷуд гуфта пантеизмро дар назар дорем. яъне пантеизм таълимоти фалсафӣ аст, ки муттаҳид ва шинохтани худо ва табиат мебошад. дар ёд меорем, ки ин назариятҳо дар асри 15 буд. баъдтар дар асри 17 математик ва файласуфи англис Ҷозеф Рафсон калимаи пантеизмро ихтироъ карда буд. аммо дар асри 15 ин инкишоф шуда буд аз мутафаккири тоҷик. биёед акнун ақидаи ҷомиро гӯш мекунем. мувофиқи ақидаи ӯ ҳақиқати воҷиб таъало айни вуҷуди вай буда, ҳастии худои таъало пайдотар аз ҳама ҳастиҳост, зеро ки ӯ ба худ пайдост ва пайдои соири ҳастиҳо бадӯст. аммо ин ҳастии мутлақ дар шаклҳои гуногун зуҳур карда, аслу манша ва мабдаи ҷумлаи махлуқот як ҳақиқат буда, вуҷуд алҳақ ба 5 нав ҳозир буда метавонад. аввал ҳазрати зот аст, ки онро ғайби мутлақ гӯянд, ки аз он ҳеҷ кас ҳикоят натавон кард, зеро ки он ҷо исму расм нағунҷад ва иборат чун ишорат маҷол надорад. инчунин вуҷуд алҳақ дар асмо ва афъол, яъне дар олами арвоҳ, мисолу хаёл ва ҳиссу мушоҳида шуҳуд мекунад. ҷомӣ мегӯяд, ки айни вуҷуд, ки зот аст, яке беш нест. ҳамаи мавҷудот мазоҳир ва маҷоли ҷамолу камоли ӯянд, яъне ҳама партави ҷамоли ҳазрати ӯст ва ҳама аз ӯст ва ҳама бад ӯст, балки худ ҳама ӯст, ки ҳеҷ чизро ҷуз вай ҳастӣ ба ҳақиқат нест, балки ҳастии ҳама чизҳо партави нури ҳастии ӯст. ана ҳамин гуна яке аз мулоҳизаҳои ӯ. мутафаккир дар такя ба оятҳои қуръонӣ инсонро беҳтарин, мукаррамтарин ва хубтарин махлуқоти офаридгор қаламдор карда, ақлро дар кафи ӯ чароғ ва ҳавоси панҷгонаро раҳшиноси панҷгона меномад ва заруртарин назораи ҷамоли илоҳӣ дар ҳама маврид, чун талаби маънавии инсон ба қалам медиҳад. мақсад аз ин гуфтаҳои ӯ худшиносӣ ва худогоҳии инсон дар зиндагӣ ва шинохти мақом ва манзалати хеш дар олами вуҷуд аст. абдураҳмони ҷомӣ ҷиҳатҳои пешқадами таълимоти тариқати нақшбандия тасаввуфо кӯш пазируфта, аз он пайрав кардааст ва яке аз шахсиятҳои маъруф ва соҳибэҳтиром дар байни тарафдорони ин ҷараён маҳсуб меёбад. бародарон, ин буд маълумот дар бораи мутафаккир абдураҳмони ҷомӣ. дар охир паёнтҳо мегузорем навор дар бораи бузургони тоҷик, то ки ҳар як тоҷик бузургони худро шиносад. агар маълумоти мо ба шумо писанд омад, лайкро паш кунед ва обуна шуданро аз ёд набароред. сар баланду хонобод бошед.